театри драмаи мусиқӣ ба номи туҳфа фозиловаи шаҳри Конибодом пешниҳод мекунад аудио спектакл. агар мо боре фарзандонамонро танбеҳ диҳем, ин ҳаргиз маънои онро надорад ки гӯё мо ӯро камтар дӯст медошта бошем. шояд бо ин восита мо дарди худро андаке таскин доданӣ бошем. коргардоне гуфтааст. дуруд сомиёни азиз, пешниҳоди шумо аудио спектакл моҷаро дар чойхона аз рӯи пьесаи моҷаро дар подаҷои Нурулло Абдуллоев. ҳазли ғамангез ки соли 2004 навишта шудааст дар иҷрои ҳунармандони театри давлатии драмаи мусиқӣ ба номи Туҳфа Фозиловаи шаҳри Конибодом. қисми аввал. ин воқеа дар ҳама ҷо рӯй дода метавонист, масалан дар тӯйхона ё мурдахона, дар саҳро ҳангоми дарав ё дар завод вақти танаффуси тамокукашӣ, вале муаллифи асар ҷои дигареро интихоб намудааст. подаҷой ё худ сари пода. акнун коргардони аудио спектакли мо бошад барои ҷои воқеа дар шаҳрамон интихоби худашро дорад. чойхона. аз рӯи шунид ва нақли калонсолҳои шаҳрамон, чойхонаҳо чанд сол пеш ҷои суҳбату вохӯриҳои муҳим буд. он ҷо қаҳрамонони меҳнат ба ҳам меомаданду ашхоси шинохтаи фарҳангии шаҳр ё шоирону рӯзноманигорон сари як пиёла чой ва табақи оши бодастони худашон пухта мавзӯъҳои муҳимро матраҳ мекарданд. ин ба як одат табдил шуд ва бо номҳои гуногун маъруф гашт. гаштак, гап, навбат, шиштак. чойхонаи мо дар яке аз маҳаллаҳои дур ва камодами шаҳрамон ҷой гирифтааст. номаш дасти шумо, ҳамшаҳриёи азиз. ҳарчӣ мехоҳед ном гузоред. саҳарии барвақт. мардуми деҳа ягон аз рӯи одат ба сари кати чойхона меоянд. ҳоло маълумотро дар бораи боду ҳаво шунавед. мутобиқи хабари боду ҳаво санчо, имрӯз дар ҷумҳурӣ ҳавои камабри бебориш дар назар дошта шудааст. дар Конибодом гарм, дар Помир аз он ҳам гармтар. дар вилояти Хатлон ба ноҳияи тобеи халачӯбе дар даст ғур медарояд. ногаҳон бо тарс аз рӯи кат каҷалак аз ҷой ҷаҳида мехезад. афти ҳавое бин борон мебордаги барин. вай бин духтар не бало вай бало намемонад ки ҳамон гови бечора қазои ҳоҷаташро ба ҳузур карда гирад. тағроро ба таги думаш медавонаду рост аз ҳаво дошта мегирад. деҳқонон ба обу ҳавои номусоид нигоҳ накарда кӯшиш доранд ки ҳарчи бештар хасу хошок ҷамъоварӣ намоянд. алло эй ғури ҳамсоя, чаро боз мекунӣ ғур? чаро ҳардам ту ғур мекунӣ эй ғур? шоири каҷалак салом алейкум. дуруд. аккалли саҳар чойхонанде ҳаворо мегӯям вайрон мешдагӣ барин. поиз аст охе. кадом поиз? тирамоҳ яъне ба эҳтимоли зиёд борон меборад. با کمالی تأسف فعلا نصفی علفم در دشت. شویر؟ این پتر باز چی بلا زد؟ سهر قدی اینقدر سروسیمه؟ بای همیشه سروسیمه. گورانه در دست حالا می‌دراید. سلام غور کجلک ناز هستید سلامتون خوب است؟ همین کینویا میگم کینویا کی دید؟ همین شب احوال همون یوسف بیچاره چی شده باشد؟ شبی پیشنگی او رو با کدام غور پرتافته بودن؟ او پتر خودت رو چی بالا زد که ندیده ماندی؟ ها یا اون وقت در تلویزیوری توی اویان دیگر چیز نشان میدادند؟ نه من با پایان با محله همسایه رفته بودم. کنسرت میشود گفتن رفتیم که کنسرت نیو تئاتری شهرمون اومده بود است. تو یک نیم شب شیشتیم. بعد به خیالم یک ارتیستش همراهی معلم به محله ما اومد. از روی گفته مردم وای شکار را دوست می داشت است و خودش جوره معلم بود است. معلم در نامش جانا. خودش هم از یگان ارتیست کمی ندارد. باز شمال صدای رادیو را می آورد. اکنون گفتارمان را از سلسله طبق تاریخ آغاز می نماییم. امروز در سری طبق تاریخ چنگیز خان. ای بچه وقتی از آن یک دو سلاحدار را دیدم ایشان می رفتن طرف دریا. چی؟ فکر میکنم مدرس همراه مهمانش بود. من زیر نوری قمر دیدمش. کی؟ قمر دیدی؟ نوری قمر یعنی روشنی ماه. روشنی ماه. گفته که بریم. انا درباره این صفت رو از نوح پرس. دسته بیل در دست نوح می دراید. باز چیکار کرده شما؟ سلام علیکم. بیایید.
Тинҷӣ? کانی بیا حضرت نو محترم. بذارید چی احوال داری؟ نه اساسی سلامتیت خوب است؟ худоро шукр. گوش کن имрӯз гап навбати кӣ? чаро одам кам? як масъалаи муҳимро ҳаминҷо ҳал кардан дар кор буд. ҳафтаи қаблӣ навбати ман буд. имрӯз навбати тоҷи хурес бояд бошад. тоҷро аз куҷо меёбӣ? он 2 ҳафта пеш рафт ба мардикорӣ. тоҷ мардикор шуда бошад гапа кӣ мегирад? хай тож набошад кабуд охир вай икром кабудро мегӯяд ҷаноби нӯҳ феълан хеле маҳсун ба назар мерасанд, лекин ё боз бо хонумашон шоир. ягон раунд. ба мағзунии ман чӣ кор дорӣ? ту қошу қавоқи ҳаворо бин. хай тобистони дароз худама хӯрда 20 бор ба мардум гуфтам ки ой мардум биёед ҳамаамон ҷамъ шуда ба лаби сои санг чинем. бо сар кардем. набошад ин дафъа сел омада танҳо оғилу каҳдони маро не тамоми маҳалларо шуста мебарад. як кас дупо нашуд. акнун ҳаворо бин. касе ки хонааш дар лаби об бошад худоаш чизо боша ёва. е саратону равғанатон. ман мурдаву шумо зинда. ҳоло мебинед бо ин қавме ки имрӯз дар маҳалла мондааст хай ин мулки ҳазорсоларо хуррас ҷеғ назар аввал сел мебарад. ман гуфтам шумо шунидед. ту ҳам ин қадар воҳима бар ин воҳима накун шохчае дар даст воҳима медарояд. салом алейкум. о алейкум дуруд бар воҳимаи азиз. ман чиро воҳима кардам мардум? нашабин ман воҳимаи нӯҳро гуфта истодам воҳима рӯзи қаблӣ дар саҳро говад наметофт. баъдан мутталеъ шудам ки вай аз мехаш канда карда гурехтааст. шудӣ? мутталеъ шудам, бохабар шудам, кай огоҳ тоҷики шудам. гап задана ёд мегирӣ? мутталеъ тоҷикӣ ҳаст дигар. каҷалак дина гоҳо ман ба ту бовар карда будаму гурехтанаша аз даҳои дигарон мешунавӣ. бо касофати боварӣ ба ту бо макарон мо хуб занозанӣ кардем. ваҳ ҷурми макарон чӣ буд инҷо? макарон гов баъди аз мех канда гурехтан ба ҳавлии макарон даромада 2-3 дона помидорашро зер кардааст. макарон барои ҳамун 2 бута помидор қариб оламро ба сарам бардошта ба хонаи ман омадааст. о ана макарон худаш меояд кани таёқе дар даст макарон медарояд. ассалому алейкум. салом алейкум. дуруд бар муллои азиз. астағфируллоҳ. мулло макарон чӣ гуфтам ки? мулло макарон олабай. мо туро одами худотарси хуб гуфта мегаштему. ҳа. ту барои 2 бутта помидорро зер кардани гов одамкушӣ мекунӣ? охир вай гов одам неку вай гов. куштама. воҳимаро омада дар рӯи хонааш бечораро ман гоҳи воҳимаро аз ҳавлӣ не аз даст аз назди алафи дарведаам ёфта овардам. писараш маро ба хона таклиф кард. дар омада як пиёла чой нӯшидем. ягон гапи пасту баланд нашуд. воҳима худаш дар хона набуд. воҳима ту дар куҷо будӣ? гов кови рафта будам. чоярес шоир? чоям хунук шуд, исмат нест. зор монда. гӯш кун мулло макарон, ҳамин гапи ман ба мардум нагузашт. биё ҳамин корро худат роҳбарӣ кун. кадом кора? охир ҳамин лаби сои худамон аст. ҳазрати нӯ аввале ки ту рафта валам сулфата соз кун мо халос шем. ту чӣ кор дорӣ ба сулфаи мардум? ҳоло мебинӣ худо нишон надиҳаду ин дафъа сел биёяд маҳалла валангор мешавад. тоба ё тоба. ҳама хомӯш. садои радио. қабилаҳои муғул ҳамеша барои тохту тоз тайёр ва мунтазири фармони хоқонашон чингизхон буданд. ресмони дароз ва таёқе дар даст бангӣ медарояд. калла калоно кали новасти ма имшаб оғили кадоми танда буд банги ором шав наздиктар биё чӣ даров ба ҷанҷол мегузарӣ буқа дар оғили ман буд ман ба вай ем додам шикамашро сер кардам ҳеҷ вақт хонаи худат ба ем намехӯрад. хонаи мардум инаш боз чӣ бало буд? шаклу сумота бину. ин одами тарафҳои мо нест. ман намефаҳмам ба як одам инқадар тирукамон чӣ лозим ба одамата ёфти каҷалак. вая бин вай деви таппа тайёр вай одам не ба худо одам рост бин. ман чанд бор гуфтам ки ана ҳамин ҷои чойхонаи мо пештар мазор буд. урдуи чингизхон ба касе раҳм намекард. онҳо яксар ҳамаро аз дами тиқ мегузарониданд. шиками занҳои ҳомиларо чок карда
طفلشان را سر می‌زدند. ниҳоят садои суми асп қатъ мегардад ва пас аз лаҳзае марди таноманде дар либоси сарбози чингизхон медарояд. мӯйсари сурхшатоби ӯ ба кӯлоҳи муғулӣ итоат накарда чун сихҳои ҷайра ба берун зада баромадааст. дар миён шофи дарозу каҷ, дар пушт милтиқи панҷтира ва дар даст қамчини ғафсу дарозе дорад. ношинос баробари пайдо шудан бо чашмони тангу ноором ҳамаро аз назар мегузаронад ва бангиро ба назди худ мехонад. гане инҷа биё. банги дарҳол итоаткорона хам мешавад. марди ношинос чизе нагуфта дусе қамчини обдор ба тахтапушти банги мезанад. ва бача ба номи аллоҳ мурдаке. ҳеҷ кас аз ҷояш наҷунбад, вагарна ҳамаро аз дами теғ мегузаронам. гуноҳатонро медонед. ҳама хомӯш. поёни қисми аввали аудиоспектакл моҷаро дар чойхона аз рӯи песаи моҷаро дар подаҷои нурулло абдуллоев. пешниҳод дар доираи лоиҳаи шаҳре дар театр ё театре дар шаҳр бо дастгирии дафтари швейтсария оид ба ҳамкорӣ дар тоҷикистон ва ҳамкории Cannes FM амалӣ мешавад. падруд то қисмати дуюм.